Мунтахаби муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон дар ҳисоби dastavii чемпионати Осиё зинаи дуюмро касб кард. Аз 18 то 22 август дар шаҳри Лаҳори Покистон чемпионати Осиё оид ба муҳорибаҳои омехта миёни ҷавонон ва калонсолон баргузор гардид. Дар мусобиқот намояндагони 16 кишвари қора ширкат намуд. Дастаи Тоҷикистон дар ҳайати 16 нафар ба ин чорабинии фароққоравӣ сафар баргардида 14 медал ба даст овард. Аз ин шумора 7 тилло, 4 нуқра ва 3 дигар биринҷӣ мебошад. бо ин нишондоди ифтихоровар варзишгарони мо ба ватан баргаштанд. наздикону пайвандони ин парчамбардорон ва мухлисони муҳорибаҳои омехта ба бевақтии шаб нигоҳ накарда ба фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе баҳри пешвози онҳо омаданд. Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии кишвар низ баҳри қадршиносӣ аз заҳмати ин ҷавонони умедбахш маросими истиқболро ташкил кард, ки ин боз ба онҳо рӯҳияи нав бахшид. дар ин мусобиқа ман се рақиб доштам. рақибҳои ботаҷриба буданд. рақиби аввали ман аз давлати Қазоқистон буд ва рақиби дуюмам низ аз Қазоқистон ва дар вохӯриҳои финалӣ рақиби ман аз давлати Баҳрайн буд ва ман онро ба ӯ ғолиб омадам ва парчами Тоҷикистонро баланд бардоштам ва бисёр шод гаштам, ки ман тавонистам парчами Тоҷикистонро дар байни зиёда аз 15 давлати Осиё, ки дар ин мусобиқа иштирок доштанд, парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. Бисёр аз ин шод шудам. ёдовар мешавем, ки медалҳои тиллоро миёни ҷавонон Камолов Сайалӣ, Ёқубҷон Сафаров, Аҳмадшоҳ Абдуллоев, Иброҳим Раҳимзода ва Мустафо Алибеков ба даст оварданд. нишони биринҷиро дар ин категория Парвизшоҳ Қурбоналиев моли худ кард. миёни калонсолон медали тиллоро Воҳид Зоҳидзода ва Қосим Сардоров ба гардан овехтанд. Бузургмеҳр Сайфуллозода, Умар Сафаров, Ҷовидон Маҳмудов ва Азимуддин Ваҳобов медалҳои нуқра, инчунин Суҳроб Чақалов, Беҳрӯз Хуршедзода медалҳои биринҷиро соҳиб шуданд. ҳамакнун варзишгарони риштаи муҳорибаҳои омехта ба чемпионати ҷаҳон, ки аз 4 то 12 ноябр дар Тошканд баргузор мешавад, омодагӣ мебинанд.